ассалому алайкум тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз мехостам ман ҳамин субҳи содиқ каме ширчой тайёр кунам ва ҳозир камтар об мондам. Ман ширчой ҳамин ман мехӯраму тамом, дигар ягон кас намехӯрад, барои ҳамин камтарак мондам. Ман саҳариём мехӯрам ширчой, инакда ширчой бисёр вақт ширчой мехӯраму инакда меша ширбиринҷ ё ки тухм ҷӯшонда мехел асаби ки жлудкаи ма камтар иллати аст, мехел чизи биёх ки метавонам хӯрдан. Ана оби мо аллакай ҷӯшида истодааст. Ба мо чӣ лозим мешавад? Барои мо лозим мешавад чойи қоқ ва каме намак, баъдан шир ва бисёриҳо ҳар хел тайёр мекунам. Ман гоҳ вақт бо чойи қоқа меандозам, намак меандозам ва каме пучоқи, ман пучоқи хел қоқкадаги анора ман пучоқоша қоқ мекунам. Пучоқи анора меандозам, камтар хел маззаи талхӣ метиҳаду ҳамба фоиданок аст. Барои фоидааш ман меандозам, ростӣ ҳам хелам тайёр мекунам. Лекин асосан ман ҳамин се чиз лозим: об, чойи қоқ, намак, 4 чиз, баъд шир. ана ҳозир мо мегирем чойи қоқа меандозем. чойи қоқамона асаби камакак аст. ман инҷа мемонам чойи қоқ мана чойи қоқи мо мана мехел бошад, бояд чойи қоқи пакетӣ набошад. ана мехел як қошуқча ва 2 қошуқча андохтам ва ҳозир бошад каме намак меандозем. Каме намак меандозем. Мана намак меандозем то ки ҷӯшида истад ва баъдан каме меҷӯшад. Ман каме медӯшонам шаки хеле маззаи чой бирояд. баъдан боз шир меандозем. ана азизон, аллакай вай ширчои мо чояш ҷӯшида истодааст ва мо каме шир меандозем. ман намехел шири аз ман бисёр вақта мехел шира ғавси 3.5% ман хелия меандозам. камтар ғавстара, камтар маззаш беҳтар. агар ки ширҳои хонагӣ боша бо беҳтарин. мана и Мариям ҳаминҷа қарор шин, и намехел қарор наместа. ира намехел мехоҳӣ ки ҳамин саҳари бари ягон садик, ягон вай. ман хел орзу дорам ки ҳамира садик бараму каме бошад, ами чӣ куни мисол саргардон шава, қати кӯдако бозӣ куна. И фақат қати ман наёхи зиқ меша. ҳамиса ҳар рӯз меша. И якум ҳамихел сар мекуна бозира, ҳамихел то намози шома ҳамихел бозӣ када мегарда. Мариям, ширчой мехӯрӣ? намехӯрӣ? И намехӯра. И саҳари рӯз қати и ҳами хлопьяу шир мехӯра. ҳами чанд рӯза мехелшдагӣ. дӯстон, меандозем ширамона. ман шир бисёр намеандозам. хел шираш бисёр нашавад мегӯм. камтар меандозам, барое ки шири бисёр хел дили одама мекова, намехӯра. умуман манам хел наметавонам шире ки ширчой ки шираш бисёр бошад. кун ширчой ки ҳама ҷои ваят зард меша, мехел обичния мехел. баъди ширчой обязательно ира ба содаои вай лимони ҳаст ку ҳамахел шуштан дар кор. мана инҷа ман ҳозир бо ширам меҷӯшонам. мебинӣ анамин чойҳои қоқаш зиндаай. анамиё бояд ҳал шаванд, нест шаванд ай болои чой. каме ваймона мепӯшонем. мана дӯстони азиз, ҳозир мебинем ки ширчои мо дар чӣ ҳолат аст ва мефаҳмем ки чӣ хел шуда истодааст. ана ширчои мо ҷӯшида, ҳама чойҳои қоқаш алдара шуда. мана мехел вай шуда мондааст. баъд ҳамин ширчоя вақти рӯзадория, ман бисёр вақти рӯза хел ай сарида ман бисёр ҳамин ширчой мехӯрам, барое ки вай аст. чизи
жилуткаи ман ҳам хеле ҳал мекуна ҳамина. Ба ҳам вақти рӯзадорӣ бо жилутка камтар бо дард мекуна чи. Ман бисёр вақт ширчой мехӯрам ва кушоданашда мисол рӯза шикоида ягон вай мехӯрам, ягон чизи суюқи вай. Не ки ҳамин рӯзагирӣ айсари хестанда обязательно ширчой мехӯрам ва ягон чи ширинӣ агар хӯрам мехӯрам. барое ки ягон чизи рӯғанӣ хӯрам хел сарам дард мекунам, хел дилам беҳазур ҳамун рӯзи дароз мешава. Ширчой мехӯрам, сабук худам ҳис мекунам. Мана ширчои мо тайёр шуд, мекушемша, газамона мекушем ва акнун барои хӯрданаш чӣ лозим? Мана дӯстони азиз, ширчояма ман дар косо гирифтам, каме Марьямда гирифтам, каме худамда гирифтам ва ҳозир ба мо субҳонамона мекунем, ба мо иштиёи таом ва ба ҳамаи шумо кадом одамое ки хеле дар сари дастархонанд, ба ҳамаи шумо иштиёи таом хоҳонем ва бо мо бимонед то влогҳои оянда ва иншолло ки видеоҳои нав ба нав аз пеш ҳаст. тамошобинон, аллакай бегаҳи рӯз аст. Мехоҳам каме авқот тайёр кунам, каме авқоти суюқ бошад. Инҷа ман каме мастова тайёр карданиям. Мастоваи бе дона, бе мош, бе лӯбӣ, ҳамихел биринҷу ҳамихел вай сабзавот. Инҷа камтара гӯшт андохтам, ман як дона пиёз андохтам барои зирбондан, як дона болгарӣ, нимта сабзӣ ва як дона картошкаи миёна реза карда андохтам ки то ки ҳамихел авқоти камтараки суюқаки хеле вай шава. Хеле авқотҳои ғавса ман хӯрда наметавонам, бисёр вақт желудкам дард мекуна, чуноне ки гуфтам. Ва тамошобинон нависта кунед он шахсоне ки ҳамихел ба ҳамин касалии меъда гирифторанд, чӣ чизҳоро хӯрда метавонед ва чӣ пешниҳодҳо, яъне чӣ пешниҳод доред ки кадом хӯрокҳоро камтар истеъмол кунем ва кадомашро умуман истеъмол накунем. Барое ки ман бисёр вақт намехӯрам ҳамун чизҳои зарардора, мисол тезию, шӯрию ҳамихел, лекин боз ба ҳамон ҳол желудка вақташ биёяд дард мекуна ва гоҳ мешавад ки ҳама чиза мехӯрам, ягон хел дард намекуна. Ана инҷа ман аллакай зирбак зирбонда истодам ва каме томат мендозам. Фикр мекунам тамошобинон ҳамин томатам одама каме касал мекунад, желудкара хел кислот нисбатша баланд мекунад. Чӣ хел? Ана инҷа авқоти ман тайёр шуд. ба мо иштиёи таом, ба кадоме хурдеста иштиёи таом подписатсия кунед, лайк монед, моро дастгирӣ кунед. Хайр то видеоҳои оянда.